чемпионати ҷаҳон байни клубҳо дар формати нав 33 клуби ҷаҳон барои чемпионе муборизаро оғоз карданд. Ин ҷомро аз ҳама бисёр Реал 5 маротиба ба даст овардааст. Мадридиҳо дар бозии аввал бо Ал Ҳилол рақобат мекунанд. Ҳар ду даста дар ин чемпионат бо тренерҳои нав бозӣ мекунанд. Анчелоти рафт, Алонсо омад. Ал Ҳилол дар сезони гузашта маззаш набуд, даста ягон ҷомро ба даст наовард. даста ба топ бозингаро муроҷиат кард, аммо баъзан вақт пул ягон рол бозӣ карда наметавонад. Хулоси гап, Реал Мадрид, Ал Ҳилол. Коэффициентҳо барои ин бозӣ: ғалабаи Реал Мадрид 1.32, ничия 5.90, победаи Ал Ҳилол 9.20. Реал Мадрид бо Ал Ҳилол соли 2022 дар финали ана ҳамин чемпионат бозӣ карда буданд ва мадридиҳо бо ҳисоби 5-3 ғалаба карда буданд. Фаворит барои ман дар ин мусобиқа Манчестер Сити аст. Барои шумо чӣ?